Салому алайкум, дӯстои азиз, подписчикои гиромӣ, шербачаҳо, ҳама каса хуш омадед ба канали ма Фирӯз Офисал. Ҳаматон хоҳиш мекунам, даромадан баробар лайкҳоро бизанед, меҳнати моро қадр кунед, наворат бо диққат то охирча тамошо кунед. Ба шумо чӣ ном мошин маъқула, ҳатман дар зери комментария кӯшиш кунед, се ё чор бор бинависед. Мо ҳар комментарияи шуморо хонда, бари шумо ба навор мегирем. Бардоро, ба шумо чӣ ном мошин маъқула, ҳатман дар зери комментария бинависед. Охир сарбаланду хонаобод бошед, дастгирӣ фаромӯш накунед, ҳатман лайкҳоро бизанед. Бародари азиз, Тойота Авалон ёфтем, 2009 сол, объём мотор 3,5, бензини холи нав, мега ҳуҷҷат карда, ҳуҷҷат хидмат карда. Мошина хай ҳолатш хуба, балони 90 фоиза, ҳолат дискош, краскаш сарафи надора. Аза гириш кон худ то мехад, тамошо кунем, бинем чӣ хела ҳолати краскаш. Дискош, балонаш, аркош. Ҳамз кеша паски тағайё. 2010. 2010 солаам. О, паски маҳкам шакана. Дар ахир электропакетай. На салонаш кожа. Чанд ай, бародар? Дар пеш электропакет, чӣ электропакет, благоф даро, мега боковой, сидельный лифт, мультируль, коробка автомат, кондиционер, люк. На ҳолати салонаш. О, та. На ҳолати пешиш. Мошини нарушка, краска вообще кор надора. Ин ҳолати фартукаш. На часкиёш. На мотор. Солаш 2010 сол будем, мо навор 2009 сол будем, бародаро. Кадоми харидор бошӣ, мега нархша чанд суде, таға? Нархша, нархш чанд сума, таға? Ман 115. 115 ҳазора бо савдо мешавад. Не ҳолати ақибаш, багажаш тоза, запаска андошта, тамом кард. 115 бо савдо мешавад. Номер телефон чанда? 985. 985. 07. 07. 33. 33. 13. 13. Марҳамат, кадоме харидор бошӣ, номера кард аз ин меонум, занг биза, бо қатъият муомилаи нағз мекунам. Ҳатман лайкҳоро фаромӯш накунед, шербачо, ба канал обуна шавед. Бародари азиз, любители хэтчбек бисёр аст. Боз я Опели хэтчбек гирифтем, 97 сол, состояние хуб шабақа гагем, солаш 1997, объём мотори 1,6, бензин, газ кор мекунад, мега балонои 100 фоиза, диско, дискои Престиж, ҳолати краскаш, ҳуҷҷатҳои солона, мега нав, мега ҳуҷҷат кардем, 20 рӯз мега ҳуҷҷат кардан нав, мега 20 рӯз ҳуҷҷат кардан. Мега ҳолати мошин хуб, хеле гириш пол худ то мехӯрем, тамошо кунем, бинем чӣ хела. На ҳолати балон шудем, балони навзагия, на диско Престиж, на аркош. Дар ақиб рӯшнои салон шлаттагӣ, чехол задагиай, тозак. Дар пеш электропакетай, коробка механик, на салонаш тозак. Капот ҷабо кушо, таға. Парфюм ҳуя якам. Ин ҳолати фартукаш. На чашкиёш. Чашкиёш навари надорад. Ин ҳолати мотор. Мотор. Коробка, мотор чӣ хел аст? Расхода надорад? Ҳамаш 100 фоиза. Чанд таҷлиса? 37-та. Боз муомила дора, бо аз 37 ҳазор мега муомила дора. Номер телефон чанда? 901 24 65 65. Марҳамат кадоми харидор бошед, номера карда зер наво мемонам. Занг биза, номи канали мо гап за, бо қадри савдо мекунам. Бародаро ҳатман лайкҳоро фаромӯш накунед, ҳатман дар канал обуна шавед, ки то пагоҳина навора ждат кунед. Зиндаву сарбаланд бошед. Хуб, дӯстои азиз, Дайво Леганд ёфтем. Соли 1998. Мабия мотори 1.6, бензини холи мега, ҳуҷҷати солона харид. Балной 70%, дискош. Боза багардиш пол худ то мехоҳад, ҳобҷик мебинед чӣ хела. Наврат краскаш, балнош, аркош. Дара ақиби электропакет мебои салон, салон латаги, тоза. Коробка механик, мебели салон ай бардоро. ҳолат фартукаш. Чашкиаш. Мотор. Нархи чанд сум таға? Чанд сум нархи? 18 та бо савдо мешава? Бо 18 сум савдо мешава. Номер телефон чанд аст? 903 00 42 70. Марҳамат кадоми харидор бошед, номера карда зери наво мемонам. Занг зад, бо хатид муомила мекунам. Бародари азиз, Мерседес Бенз ёфтем, 99 сол, объем мотор 1.8 дорад. Объем мотор 1.8, бензин, газ, гази Евро 4 дора меган. Ҳуҷҷати солона нав 20 рӯз дага ҳуҷҷат камаша меган. Мошина хеле сарсаниш хуб, балонои 70%, ҳолат дискош, краскаш. Ҳозир багариш пол худ то мехӯрад, тамошо кунем, бинем чӣ хела. Ин ҳолати балонош, ин балонои 70%, ин аркош. Дар ақиб рӯшное, салонш латаги, чехол заги, тоза. Наро пеш электропакетай, коробка автомат, мебел салон, монитор. Консервш кор мекунад? Консервш кор мекунад? Консервш ях мегӯяд, ҳолати потолокаш. Капот ча бо кушод тага? Капот ча? Кушода? Гӯш кунад. Ин ҳолати пеш бардоро. Мошин нарушка касе кор надорад. На ҳолати фартукаш. Мошинҷа хач карда, ҳолат хуб бардоро. Ҳолати пешаш. Меган на 20 ҳуҷҷат тамоша мекан. Ира чанд сум дез якавад нақша? 68 ҳазор бо савдо мешавад? Мотор, коробка ягон расход дорад тага? Ягон проблема надорад. Ягон проблема. Ами ду бараш камтар дигар. Камтар мек краска. Ман наша краска ду бараш кор дорам меган. Дастрош нафрӯхта мешавад 68 ҳазор сомон. Номер телефон чанд аст? 30 66 87 66 87 22 87 22 30 66 87. Марҳамат кадоми харидор бошед, номера карда зери навор мемонам. Занг зад, бо 68 ҳазор хатид муомила мекунам. Бародарои Аҳмад хоҳиш мекунам лайкҳоро ҳатман бизанед, кадом ки меҳмон бошед подписаться кунед. Бародарои азиз, Toyota Vitz ёфтем 2009 сол. Объем мотори 1.8, бензини холи, то охири моҳ ҳуҷҷат дорам. Мошина хеле ҳолатш хуб аст. Тонировкаш чанд қай най? Тонировкашам то охири моҳ меган. Балони нав заги, ҳолати дискош, ҳолати краска. Мошин вообще краска талаб нест. Бозар гирдиш поли худ хоб мекунад, тамошо кунед хеле. Ина ҳолати балонош бардоро, дискош, аркош. Дар ақиб электропакет ҳай. Салонш латаги тоза. Дар пеш 4 электропакет, лагоси даро, нигоҳи бакҳои, коробка автомат, монитор. На, ҳолаташ. На, пробегаш. На, ҳолати пешаш. Ила чанд сум таға? Нарх чанд сум? 92 та бо савдо мешава? Мотор коробкаш чӣ хеле? Ҳамаш 100%. Номер телефон чанд ай? 003 72 56 56. Марҳамат кадоме харидор бошед, номера карда зери наво мемонам. Занг бизан, бо қатин муомила мекунам. Ҳатман лайкҳоро бизанед, шер бачаҳо, кадоме дар канал меҳмон бошед, обуна шидан, навораи пагандаро ижод кунед.